дар филиали ҷамъияти саҳомии кушодаи пажӯҳишгоҳи илмӣ ва лоиҳакашию ҷустуҷӯии санаи осб як гурӯҳ донишҷӯёни донишкадаи политехникии донишгоҳи техникии Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд аз раванди корҳои марказ аз наздик ошно гаштанд. Ин иқдом дар доираи ҳамкориҳои филиал бо донишкада бароҳ монда шуда донишҷӯёни соли аввали таҳсил бо раванди корҳои лоиҳакашиву таҳияи нақшаҳои биноҳои мухталиф ки аз ҷониби кормандони филиал анҷом дода мешавад аз наздик ошно шуданд. ба донишҷӯёни мутахассисони соҳибтаҷриба бобати асосҳои лоиҳакашӣ ва дигар корҳои сохтмонӣ маълумоти муфассал доданд. таъкид шуд ки имрӯз рушди кишвар, саноати кунонӣ бо суръат ва авҷи корҳои созандагиву бунёдкорӣ талабот ба мутахассисони варзидаву бо таҷрибаро дар соҳаи сохтмон бештар менамояд. аз ин лиҳоз ҷамъияти саҳомии кушодаи пажӯҳишгоҳи илмӣ ва лоиҳакашию ҷустуҷӯии санаи осб тасмим гирифтааст то аз солҳои нахустини таҳсил донишҷӯён бо раванди амалии корҳои лоиҳакашиву сохтмонӣ ошно гаштаву таҷриба омӯзанд. мақсади асосӣ дар он аст ки муаррифӣ намудани корхона барои донишҷӯёне ки оянда бевосита бо ин корхонаҳо бо чунин ташкилотҳои лоиҳакашӣ кор мекунанд дар соҳаи сохтмон. ва ин яке аз баробари ин яке аз ҳадафҳои олии роҳбари давлат ин аст ки имрӯз тарбияи кадрҳои ҷавон. дар ин рӯз донишҷӯён бо иншоотҳои мухталифи бунёду навсозишуда ва ё бунёдшуда истодаи ҳудуди вилоят ки лоиҳакашии он аз тарафи филиал сурат гирифтааст ошно гаштанд. ҳамчунин донишҷӯён бо адабиётҳои соҳавӣ, меъёру муқаррароти сохтмон, кор бо барномаҳои мухталифи компютерӣ ки барои корҳои лоиҳакашӣ истифода мешавад, намунаҳои мухталифи иншоот, таҳияи нақша ва равандҳои мухталифи нақшакашӣ аз наздик ошно гаштанд. миёни донишҷӯён ва мутахассисони соҳа саволу-ҷавоб сурат гирифт ва донишҷӯён ба суолҳои хеш посухҳои мушаххас гирифтанд. имрӯз мо инҷо дар бораи конструксияи сохтмон ва дар бораи сохтани чиҳои иншоотҳо маълумот гирифтем. масалан чӣ мешавад сохтани такурсиҳои он ё ин ки обгузаронӣ ё дигар намуди масъалаи сохтмон. бароҳ мондани чунин дарсҳои омӯзишӣ ва ошно гаштани донишҷӯён бо раванди корҳо дар корхонаҳо ба онҳо имкон медиҳад ки аз ҳоло донишу таҷрибаи мукаммал омӯхта барои фаъолияти минбаъдаи худ дар ин ё он соҳа тасмим гиранд. донишкадаи политехникии донишгоҳи техникии Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд дар ҳамкорӣ бо ширкату коргоҳҳо дар баробари дарсҳои донишгоҳӣ мунтазам чунин таҷрибаомӯзиро барои донишҷӯён ба роҳ мемонад ки ба гуфтаи омӯзгорон манфиати зиёд дорад. дар охир донишҷӯён аз тарафи ҷамъияти саҳомии кушодаи пажӯҳишгоҳи илмӣ ва лоиҳакашию ҷустуҷӯии санаи осб бо тӯҳфаҳои хотирмон қадршиносӣ карда шуданд. таъкид шуд ки дар шароити имрӯза бояд донишҷӯён донишу таҷрибаи мукаммал омӯхта зимнан аз таҷрибаи кишварҳои пешрафта низ бояд огоҳӣ дошта бошанд. боиси зикр аст ки филиали ҷамъияти саҳомии кушодаи пажӯҳишгоҳи илмӣ ва лоиҳакашию ҷустуҷӯии санаи осб дар шаҳри Хуҷанд моҳи августи соли 2008 таъсис дода шудааст. пажӯҳишгоҳ институти лоиҳакашии давлатӣ буда зери сохтори дирексияи сохтмони иншоотҳои ҳукуматии дастгоҳи иҷроии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон фаъолият мебарад. дар баробари фаъолият филиал барои омода намудани мутахассисони соҳибмалакаву бо таҷриба низ талошу кӯшиш менамояд.